барнома имкон фароҳам меоварад ки дӯстдорони савту навои дилошӯб бо сарояндаи писандидаи худ аз наздик суҳбат намоянд ва таронаҳои дилнишинашро аз наздик бишнаванд. фараноз то оне ки машҳур гардад дар озмунҳои зиёд иштирок кардааст, аз ҷумла озмуни овози тиллоӣ. гуфтанд марҳамат сурудатро бихон ва ду мисра сурудамро хондаму ҳамхи гирия кардам. баъд ба ман гуфтанд ки марҳамат соли дигар биё. илҳоми сурудсароӣ бештар аз дард меояд ё аз хушбахтӣ? ҳам аз дард, ҳам аз хушбахтӣ. суруди охирине ки хонда будам, ай дур ай қариб, ҳам хонаи ғариб, инро ман аз дард хондам. байди аз соат ҷудоиро сароед. аз ту як соат ҷудоӣ